марказҳои дилхушӣ ки ҳамчун макони истироҳату фароғат пешбинӣ гардиданд, мутаассифона вақтҳои охир ба мавзеи содиршавии ҷиноятҳои авбошӣ ва кирдорҳои ғайриахлоқию ҷалби ҷавондухтарон ба амалҳои шаҳвонӣ табдил гаштаанд. ҳамзамон дар нимашабӣ садои мусиқии баланди дискоклубҳо ва дашному ҳақоратгӯии баъзе аз муштариёни сархуш оромии шаҳрвандонро халалдор сохта, боиси муроҷиат ва шикоятҳои зиёди шаҳрвандон ба мақомоти милитсияи пойтахт гардидааст. бо мақсади ба танзим даровардани фаъолияти марказҳои дилхушӣ ва пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ, раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе амалиёти шартии ахлоқ ва тартиботро роҳандозӣ намуд. аз ҷумла дар марҳилаи якум марказҳои дилхушии Самира, Париж, Ҷавонон ва маркази дилхушии Шоми Кӯлоб мавриди санҷиш қарор дода шуданд. дар натиҷа беш аз 230 нафар духтарону писарон ба мақомоти милитсия дастрас гардид. мутаассифона аксарияти ҷавондухтарони дастрас гардида шакли носолими муносибатҳои шаҳвониро пеша намуда, марказҳои дилхуширо ба макони ҷалби муштарӣ табдил доданд, ки ин эҳтимоли паҳншавии бемориҳои сироятиро афзун мегардонад. кормандони милитсия бо ҳамаи онҳо суҳбатҳои профилактикӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида, ҳамзамон бо мақсади таъмини солимии ҷомеа ва пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ ҳамаи онҳо аз ташхисҳои тиббӣ гузаронида шуданд. ҳамзамон бо мақсади риояи қоидаҳои санитарию эпидемиологӣ, пешгирии фурӯши нӯшокиҳои спиртии пассифат ва муҳлати истифодаашон гузашта, нисбати маъмурияти марказҳои дилхушии мазкур маводҳои зарурӣ тартиб дода шуданд. мақомоти милитсияи пойтахт ба иттилои соҳибмулкони чунин дискоклубҳо мерасонад, ки зимни ба роҳ мондани хизматрасонӣ талаботи қонунгузориро қатъиян риоя намуда, оромии шаҳрвандонро халалдор насозанд. дар акси ҳол нисбати соҳибмулкони чунин нуқтаҳои хизматрасонӣ чораҳои таъсиррасони қонунӣ андешида хоҳад шуд.